Бори аввал аст, ки дар таърихи Тоҷикистон лоиҳаи телевизионии Осиёи Марказии «Нобиғаҳо» аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони «Сафина» ташкилу гузаронида мешавад. Ин ҳам бошад дарёфти истеъдодҳои нав ва муаррифии ҳунару лаёқати нафарони боистеъдод мебошад. Тибқи дархости яке аз сокинони лаёқатманди ҷамоати деҳоти шаҳри Левакан, мо гурӯҳи эҷодӣ ба хонаи истиқоматии ӯ ташриф овардем, то ин ки якчанд ҳунару маҳорати ғайримуқаррарии онро наворбардорӣ кунем. Салому алайкум, аҳволо хуб, ҳаматин коросоз, тайёриё чӣ хел? Ку бинем, чӣ ҳунару маҳорати худро барои мо нишон медиҳед? Ҳунарҳоро нишон медиҳам. Беги. Мана, кирма мехӯрем ҳозир. И бисёр касалода фоида дорад, лекин яхеро хӯрда наметавонад. Ира хӯрданаши чӣ нест, ями лоя я пӯстай, тамом. Ина, ина, зинда. Партом, ина, хеле ширин. Синни Шариф Душанов ба 61 расидааст, аммо ту ҳанӯз амалу ҳаракатҳоеро анҷом медиҳад, ки ҳатто ҷавонон барои иҷроиши чунин нақшҳо ҷуръат нахоҳанд кард. Аз овони хурдсолӣ ҳунари кафшергарӣ барояш писанд буд ва ту ҳанӯз ҳамин риштаро ҳамчун василаи пешбурди рӯзгори хеш қарор додааст. Мана, мана. Аксарияти одамон барои беҳтар гаштани вазъи саломатии хеш бештари вақт тухмро хом истеъмол мекунанд ва қаҳрамони имрӯзаи мо, Шариф Душанов, мехоҳад барои ширкат намудан дар озмуни нобиғаҳо тухмро бо пӯсташ фурӯ барад. Барои исботи ин гуфтаҳо мо мехоҳем исбот кунем, ки тухм нопухта аст. Марҳамат, акои Шариф. Ина, ина. Хӯрам? Ина. Таъмаш чӣ хел аст? Ҳар вақти хӯрдан. Ана, тамом. Марҳамат. Шам. Хом аст, ина. Ана, ба саломатӣ бо фоида дорад, ай? Пӯсташ чӣ фоида дорад? Медонистем, ки тухми хом барои садоро тоза кардан фоида дорад. Пӯсташ ба чӣ фоида дорад? Яъне буғум. Яъне ки буғуму устухонҳои инсонро мустаҳкам мекунад. Сабаби ҷавон мондани шумо ҳам шояд ҳамин бошад. Ҳамин тори деволда сар хати рост места, ӯ турбаи чизе ки боша, ба сараш рост места. Турбаи ҳамин сада хати мотосикла мегзаронад. Ҳамин турбаи сад хати мотосикла дидагиам, чишмам қадги гузарондагиам. Худам хати дар ҳамин Вилус гуфтани мошино хати шиштем, аз пешмо ғор биромад. Гуфтум: «Ман какай Шариф». Гуфт ки: «Напаре, напаре». Гума дар дарои мепарам, гуфтум ки намонд. Ҳамин газон ай ӯ пари, ғор задем, задему. Дигар гуфтум: «Акай Шариф, ман ҳамин мошини шумо киштем, дигар аҳ намешинам». Не, не, биё, биё. Аслан ӯ дар ягон соҳа фаъолияти корӣ надорад, яъне худаш шоҳу таъбаш вазир аст. Ба ҷуз аз кори кафшергарӣ, таъмири дучархаву ихтирои ҳар гуна мошинчаву дигар асбобҳои рӯзгордорӣ. Ай кӯдакам ҳам оҳана нағз мемдам, техникара. Пеш аз армия рафтан ҳам телевизор ба ҳам дидам. Ман гуфтам ки вай кори қиина, ман мекунам ҳам кора. Сӯзани бор кардам. Баъд ҳамун вай калон шавад. Ҳам хеле, ҳам хеле дигар омӯхта шудам. Ина. Ҳар кас ҳам наметавонад даст чизои нағмоӣ шӯхӣ мекунад, тухм мехӯрад, кир мехӯрад, света мехапад якта якта. Чормағза хел дар сараш монда деворда мезана мешкана. Инем хеле шӯхиҳои чи дорад. Ха, акай Шарифа гуфтанд, ки ҳам хел лампочкаро истифода мебарад, ана сӯзанро ба лавош мегзаронад. Ҳеҷ боварӣ накардем, лекин омадем, дидем, ҳақиқатанда светам қапид, кирми лойхӯрака зинда ва зинда хӯрд. Амалҳое, ки ӯ анҷом медиҳад, ҷоизи такрор кардан нест, зеро барои соҳиб шудани унвони нобиға дилу гурдаи бақувват, иродаи қавӣ ва билохира таҷрибаи хело калон лозим аст. Шояд солҳои пешин ӯ ҳунару маҳорати волои худро танҳо барои ҳамдеҳагону ҳамсабақонаш истифода мебурд. Имрӯз, ки имкон фароҳам омадааст, метавонад ҳунару маҳорати ғайримуқаррарии худро танҳо барои соҳиб шудани шоҳҷоиза истифода барад. Мактаб мехондам, муаллим ҷанг мекард, ман тамом идалам кабарам дига хелката. Тренинг. Ҳамакнун нахустин маротиба аст, ки барои иштирок намудан дар озмуни телевизионии нобиғаҳо бе ягон тайёрии пешакӣ ширкат варзида, барои соҳиб гаштани шоҳҷоиза бахту толеи худро санҷида истодааст. Хушҳол аз он аст, ки имрӯз ӯ ҳунару маҳорати болои худро на ба хотири пулу дигар тӯҳфаҳои гаронбаҳо намоиш медиҳад, балки ҳамчун шаҳрванди комилҳуқуқ Тоҷикистони соҳибистиқлолро миёни дигар давлатҳои пешрафта муаррифӣ хоҳад кард.